ассалому алайкум тамошобинони азиз. умед дорам ки тансиҳату хонаобод ҳастед. ҳозир боша мехоҳам барои шумо намехе сатилу шваброро нишон диҳам. ҳамини наборо 200 сомонияй. ин видеора ма аз магазини релакс ки воқеъ аст дар корвон тилобозор дуюм ошёна. ана ин омада мақул шид шкафчикои углавой барои ванна 120 сомонӣ. бо бинед чӣ қадр дарчаҳои хушрӯ доранд ки бисёр ҳам дар кор хушрӯ. рангшам ранги зур пластмассиян. оҳаниёшам ҳаст дариҷа. оҳаниш нархш номаълум буд. дариҷа бо ҳаст намихел барои пеши умывальник. бинед дазатро метавонед ки пасуда швакураму чизоро андозед. гелора ҳаст, шотка барои шустан дора. инчунин намихел вайш мачалкачаш 130 сомон наборош. баъд ана инёра бинед барои мондани мисол мевагӣ ё ин ки пичони қанд ва донагию дигар ана ин сетагаш 100 сомон будай. ана оранҷвиш ҳастай, фиолетовиш ҳастай. ино худшон оҳаниян. сиёҳуш ҳастай. сиёҳам хушрӯ метова. ба ҳаст 4 тагаш 130 сомон. анами кабуд бинед оҳанияк хушрӯак. ирам назанамин вай гирифтам. магазини релакс ба навор гирифтам. шумо метавонед биёед бинед. ма ин видеоро ду қисм кардагим. инаиш боша 75 сом. и ду этажаи ӯ оҳаниш ду қисм кардаги ҳастам ва як қисми дигараш бо шояд пагоброя. иҷода аст падносо ҳар хелай 100 сомонай, 90 сомон, 130 сомон. ина бинед бисёр мепурсанд барои рӯи дастархонам хе падносо боша гуфта. ҳамин магазинда будай ва инак чӣ тавре ки дида истодаед манзури шумо мегардад. ина 30 сомона. ин ҳаст ку алюминиёи обычни шамхалиёш. айёш боша бо амхе хушрӯ кардагиан дастадора амхелиан. инчунин ҳаст барои медонед картошкаву амхе чизо гирифтан, барои сабзавот гирифтан 250 сом. анамихел ваё подставко. ҳозир як намуди дигаршам ҳаст аҷоиб хушрӯ, вале нархи вай навистагӣ набуд. ҳамхе хостам барои шумо нишон диҳам. ина бинед 190 сомонашам ҳастай. баъд 500 сомонашам ҳастай. 130 сомона. ина марҳамат коричневиш 130 сомон будай. ина бо сабзш аст. иёра шумо метавонед ки мисол дар ягон кунҷи ошхона монеду дар он пиёз, картошка ва дигар чи гиред. ё ин ки мевагӣ, ё ин ки ҳар он чизе ки худи шумо мехоҳед ки хушрӯак иста нигоҳ доред. ина 500 сомонаш калонтаракай. баъд оҳанияй ваёш ба қувватан. поёнгиш боша дӯстони азиз корзинкаяй. поёниш бо снимать мешава. мисол корзинкаш сета дора. ами 500 сма. аз ҳама полкаи поёнгиш ранги корзинкаяй. намарҳамат бо аз наздик шава. аз наздиктар бо нишон метиҳам. ино ҳам баландан ҳам ҳаҷмшон калонай. тамошобинони азиз ина корзинкаи аз ҳама поёнаш бо и даҳанак дора. ана инора гуфтум. ино нархошо навистагӣ набуд ягон ҷошта. ва хостам барои шумо нишон диҳам. шояд ки ҳаминам ҳамиқа нарх боша 500 сом. и маҳкамай бо. набинед иам барои амхе дар кухни ягон чи нигоҳ доштан. барои мисол сабзавот, мева ё ин ки ягон хел баночкора метавонед приправаҳо ё ҳар хела баночкора ё ин ки баръакс салфеткора ҳар он чизе ки шумо мехоҳед шояд дастархонора дар ҳамин полочкаҳои ҳамин ҷойгир кунед. беҳад барои мисол интерьери хонаи шумоям хушрӯвай. барои нигоҳбинам хеле вай метова. бисёр ҳам хушрӯ метова. нигоҳбини ҳамин чизое ки ман ҳозир номбар кардам. 4 тага дора, 3 тага дора. ина бинед чӣ ваяй чуқури калонай. анами ваёш полкош.
ба ҳастанаи шкафчико ино нархошон чӣ тавре ки дида истодаед 250 сом якташ. ина мисол 4 дора, ҳами 250 сомон ҳами 4таш, ҳами ярядаш. ваёшам ҳастай, якрангашам ҳастай. мисол суратҳои инаи чи мултиажнишам ҳаст. ҳар хеле мехоҳед ҳастай. инаи полкачошай барои нигоҳубинӣ, мисол либосҳои кӯдакона ё ин ки ягон игрушка, ҳар он чизе ки ба шумо бо маъқулай. иҷада анаи швабр мада маъқул шид 130 сум буд ба фикр, 170 сум нархаш. инам хевай беҳад хушрух, ҷои овгирӣ дора ва инами чишам латачашам алиш карда метавонед. 130 сомонӣ. иҷада бо ҳаст иношда нархош навистагӣ набуд. ба ҳаст анами хел ва барои сатило, барои янами корзинко, барои либосҳои чиркин 100 сомонӣ. ҳар хела. набинед. видеои ояндаро интизор шавед дӯстони азиз. дар ҷо беҳад баничко ё ҳама чи специю чию дигароша барои кухни, нигоҳубини кухни ма ба навор гирифтагӣ ҳастам пурра карда пешниҳодтон мекунам. ҳозир боша ин сушилкоро тамошо кунед. иноям нағзанд, сифатҳошон хубай. шахсан ман аллакай 1 сол шуд истифода мебарам ами сушилкои ами магазини релакс. мада писандай, барое ки хушрӯ меиста. ина дегои калони ошкинӣ 330 сомонӣ. и беҳад намегӯям, мумкин ки 20 килога боша, 30 килога боша, барое ки деги калонай. иҷада ҳар хел бод сатилу корзинко ҳастай. ина мисол 85 сума корзинко ҳастай, 100 сомона ҳастай. хулас ки интихобе ки барои хона беҳад васеай. чӣ барои мисол озодиву ободии хона, барои нигоҳубини хона ҳама чӣ пайдо карда метавонед. вентилятор 300 сомон будай. иҷози мондагиан шамолаш беҳад салқини хушрӯ омадастай. анаи шкафчик будай пластмасси 700 сомон. пластмасси ғафси роникати тайёршудагиай 4 ҷо дора, 4 ряд дора. марҳамат. агар маъқултон боша мисол дар ягон кунҷи хона ё ин ки детски ҳамхел шкафчики ҳамхел ҳастай 700 сомона дар ёд гиред. бо ҳастен ҳамхел корзинка для белья мисол 100 сомонӣ. кришкошон кати. бо худи шумо дӯстони азиз биёед. ин видеоро ман аз магазини релакс корвон тарафи тиллобозор дуюм ошёна ба навор гирифтагӣ ҳастам. ина 280 сум ана ин набор омадай барои кӯдакҳо, барои гаврабандон бисёр мебаранд. бинед чӣ хел хушрӯ наборш. ҳама чиш ҳастай 250 сомон. вале чӣ хеле ки пластмассаш туну ки бад тофтастай. дар ҷа бо қиматтара кошам ҳастай, лекин нархаш навистагӣ набуд. агар шава бо худтон биёед бинед аз наздик.